سلام دوستانی بهترین ما سازای خوبین فرزندکاتون خوبن همه کس خوش آمدین به کانال ما رحمتی الله که میپرسین و طول یک ماهی که من نبودم همه وقت در واتساپ ما را پرسیدین سراغ کردین همه حق می ندارم همه تون دوست میدارم دخترای خوب خوشروی ما ویدیو امروز را تماشا کنین ممکن در شما معقول میشه کم ترکم باشه خرسند میشوین همه تون دوست میدارم بهترین ما این که عمیق وقتی که من نبودم مرا فراموش نکردین و پرسیدین اپا خواهر و مادرایی که در خانه نشسته به پول نیاز دارین و یا میخواین که درآمد پولی داشته باشین پس ما شما در امروز شرکت نوی ترکیه سفیر ستاروفیا را توصیه میتیم که انمی اپا جانی ما کار میکنم میخواه شما را به کار دعوت کنه دخترای خوب و خوشروی ما شرکت ترکیه همه مول و محصولاتش حلاله همه ویتامیناش حلاله دخترها کار خوبیش میدونین در چیه در یکی خرید نداره از وانیا نمی غلطی بلوت نمی سوزه بسیار آدم نمیاری دو تا آدم که دتاگ رجیستراسیا میکنی امی دو تا آدم تا یک تا دو تا آدم میره همه خی کماندت کلان میشود دخترکو با بهترینی جاش میدونین در چیه اولیکش سرازه کارتاتون میزگرده دوشنبه سیتی در چی کارتایی که دارین اولikosh мезгарай на аллакай занои туҷи кор кардестанд ва намхали оликои хуб гирифтестанд кадоме ки канали Мадина Таҷичка мерава яъне ки канали ма шумода беҳтару хубтар кора ёд метиҳанд агар намхели ойлико гирифтан нахоҳӣ метавонӣ видеоро гузаронӣ вале агар хоҳӣ ки ҳар моҳ намхели ойлик бигирӣ дар ин ҷо навис ман ба ту корро меомӯзонам кор тариқи телефон ҳар моҳа харид нест балҷамъкунӣ нест аз ваняҳо ғалтидан нест агар шумо дар ин компания 100 солам кор кунед ҳамагӣ як маротиба харид мекунед онро ҳам бошад барои саломатии худ ва наздиконатон шуморо ба командаи худам ба кор даъват мекунам ба ширкати Sapphire Wellness ҳано гуфта намона ки баъд аз регистратсия ва активатсия кардани шумо 2 нафара дар таги номтон регистратсия мекунам ки аз ҳар якташ 130 сомон ойликтон мегзара марҳамат кунед агар намхели сум кор кардан хоҳед нависен чиро жад каристен салом мехоҳам дар бораи спирулина камакак маълумот бидиҳам барои ба эътидол сатҳи қанди хун мусоидат мекунад кори меъдаю рӯдаҳоро хуб мекунад саломатии дил ва рагҳои хунгузарро нигоҳ медорад ҳолати пӯст мӯй ва нохунҳоро беҳтар мекунад таъсири зидди илтиҳобӣ дорад яъне касоне ки васвалини доранд ин бениҳоят хуб аст тавсия дода мешавад барои одамони камхун дастгирӣ мекунад баъд дар давраи стресс касоне ки беҳад асабошон монда ҳастанд метавонад ки аз ҳамин истифода баранд барои маълумоти бештар метавонед ки ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед апа хоҳару модарое ки канали мара тамошо мекунед видеоҳои мара интизор мешавен вақти қимати худона дариқ намедорен комментария менависонен ё ки мара мепурсен занг мезанен ҳазор раҳмат ҳаматон да бовар кунед чанд қадари миннатдорӣ кунам камай рости гап ҳеҷ вақт хеле нашида буд ки як моҳ ма видео накунам сабаб шумо дар история гуфта будам монда будам ки чихе касал шудем касали сахт шудем ҳама каса оилавӣ натонистам видео карда духтаро ина шукри худо соз шудем бо ма шумода видеои нав ба нав мекунам духтарои хуб хушрӯи ма инем хеле ҳама чиза ки шумо дар видео кардагим тамошо кунен ва лайк модана фаромӯш накунен духтарои ҷада душанбе рафтеста будем бо чанд борое када будам ба сари бор рафтем хеле кам камаки шумода навор кардам айрақ қурут гирифтум чой гирифтум хе барфака шумода навор кардам то ки бисёритон дар ғарибиен видеои мара тамошо кунен як лаҳза ҳам боша ватана ёд кунен хурсанд шавен ана мехе дӯстони азизи ма ҷада боша ана мехе мирға гирифтум ҳам дар духовка чӣ кардам тайёр кардам ҳам дар чӣ газ бирён кардам кам тараки шумода навор кардам рости тӯли як моҳ касали сахт чӣ касал ака гриппа баъзеҳо касалам намеган не ки мо бовар кунед сахти бад грипп шудем духтаро шояд баъзеҳо бовар накунанд не ки ма қариб 2 ҳафташ айҷон хаста наметавонистам духтаро ана мехе иш боша қоқак даруған ҳар шанба мазай нодаиш ҷои таом камтакал мекунем мехрем
шуморам тайёр кунед, ҳамроҳи фарзандатон нӯши ҷон кунед. Духтарои хушрӯи ман, иҷада бошад тамошобино хонаи учамай намхали дастархонак партуфтеста будан. Иҷа шавҳарам да Москва буд, видео када буд, мадарои кад машмуда мондум духтаро. Иҷа дастархонак партуфтан, маърака доштан учамшон. машмуда нагуфта будам духтарои хушрӯи ман, шавҳари ман 2 моҳ рафтан да Москва истодан, омадан. Анам хали дӯстони азиз, ҳозир боша я мошинак гирифтем, шавҳарам да ҳамиҷа кор кадестай. метавонед ки дар комментария моро табрик кунед. анам хе дӯстони азизи ман, надаиҷа учаҷонам хали дастархонаки хушрӯ партуфтай. да шавҳарам видео кадроӣ кад, машмуда мондум. ҳозир аллакай шавҳарам қадима оида Тоҷикистон. надаиҷа боша мо қади Ёсаминҷон худмона хушрӯ кадем, шавҳарам се каса туй рафтем. оле мепурсем ки туи кӣ буд? Туи бачаи тағои шавҳарам буд. намхе рафтем, туи беҳад хушрӯ гузашт, мошоаллоҳи бад гузашт духтаро. арӯс шаҳ аҷоибот ҳардаш, шаҳ арӯси хушрӯ. хай худованд бахтшон битаранг инами духтараки мо кучулуи ширинака насибшон куна. ҳама вақт то охири ҳаётшон якҷоя бошанд, ҳеҷ вақт ҳаму дарда набинанд. инаҷа дастархонаки туям машмуда навор кардам духтаро. иҷада сари сирфа мебировардан арӯсан, яки иҷозат набуд. арӯса туям ма ҳеҷ ҷоша видео накардам, барои ки духтаро ма ягон туе ки мерам, мисол одамо дар тоҷикохмона намехӯрад бисёришон даки видео кунӣ. барои ҳамин қадар нопурсида чӣ ма видеои ҳеҷ каса дар ютуб намемонам. хайнам хай духтарои хушрӯи ман, туи хушрӯ гузашт, шумода навор кардам ки шуморам тамошо кунед. духтарои хуби ман, агар бихоҳем ки видеои бисёр кунам, чӣ видеои шорс, чӣ видеои хеле дароз кунам, лайк монед, комментариҳои хуб нависонед. ҳатман тез-тезак кӯшиш мекунам ки видео кунам ва ҳатман дигар сайтҳоам мекушам. агар шумо дастгирӣ кунед, ҳамон вақта метавонам ки дигар сайтҳоам бикушам, яъне ки телеграму, инстаграму дигар сайтҳо. манам хеле духтаро дастгирия шумо фақат я лайк, комментария хуб. ҷада бошад дӯстони азиз, хонаи хуштоманд май меҳмон доштем. дар хонаи хуштомандам хали дастархонак партуфтам. меҳмонҳо омаданд, холои шавҳарам шиштем, ҳама каса бохестем, ҳамаомон хонаи худмон омадем. анам хай дӯстони азизи ман, шумо чӣ ҳол доред, дар чӣ корубор машғулед? худтона, фарзандотона эҳтиёт кунед, грипп нашен, касал нашен, ки як гриппиам хебезе байқавқаҳуй наметад духтаро. бовар мекунед, намекунед, намедонам. ма дар ҳаётам якум бора хеле грипп шидам, хеле гриппи сахт. хай Ёсамин хушрӯ гузаронда, дашам хушрӯ. ҳамин ма чӣ хеле ки соз нашидам дӯстони азиз. худованд ягон такт касал нашед. надаиҷа мо хомшурбо када буд хуштомандам, шумода камтар навор кардам. бодаиҷа меҳмоно торти хушрӯвак овардан кучулу, шумода навор кардам. надаиҷа боша аллакай пагаше хуштомандам якҷо мерафтан, баъд озуқ пухтан. ҳамин хеле озуқа беҳад ба маза мекунад хуштомандам. хамир шакарана озуқаро ма гирифтам пухтам. анам хай духтаракои хушрӯи ман, инем хеле озуқа як хел одам айсари хамир мекунад, хайвам гармиш дасоза, неки хуштомандам ба ширу руған мекунад, дрожуш медоза, беҳад ба маза меяд дӯстони азиз. кадоми тайёр кардагӣ неста, як бор тайёр кунед, мазааш дар зимистон хушрӯя хӯрданаш гарми дар қинқирай, неки зимистонда ба мазаакай ба зиравой мехӯрем ё ба қанчой. анам хай духтаракои хуби хушрӯи ман, ана даиҷа боша ма касал будам, баъд япам дар Москва ҳам хали заказ кадай, дар тақтақ мешаҳуй мекунем курер. мега ки апатон рои кад, мегӯм апои ма дар Москван ҳамаш ай Москва заказ кадай, раҳмат апаҷонамда. ака апа хӯари чӣ хеле ай набошам, ҳами хоҳаршона хурдияну инам хали чиза корое кадиям. ана даиҷа боша ма аллакай состар шидам, хамир кардам, дар чагдани ёчам гирдача пухтем, хали гирдачаҳои хушрӯаки кучулу.
чида боша мо да духтарои арӯс барф борид, барф да заминам наистод ки овушид. Анама хеле достони азизи ма. Инам хеле гапҳо чӣ гапҳое буда ма шашмода нақл кардам. Ана баъд аиҷа ёдам набурая ҳами двоикама ҳами формама ба як формаи дигама бисёр пурсидем. Ира корвон гирифтам духтаро ягон интернет магазин заказ накардам. Корвон намедонам чандум рият буд ки ами 8-ум 9-ум хали буд чун да ёдам неста. Корвон гирифтам анаиш да ёд май ки Айша бренд три доченька чизиш мекуна ку аяму харидам. Беҳад савдогарош духтарои нағз бовар кунед беҳад хушрӯ гап мезанам қатъи клиент аҷоибот метавонем ки қарибида бошем бирем бихарем духтарако. Анам хел ягон реклама набуд просто муомилашон ки хуб буд шуморо тавсия додам. Хайнам хеле гапҳо духтаракои хушрӯи ма иҷада бошад. Ёсеминҷона соли наваш буд. Як ҳафта во формоинам хеле қатъи рафтан. дӯстои беҳтарини ма иҷа навора ба охир мерасонам. Худованд ҳама ҳақта нигаҳбон боша. Дар ҷое бошен сиҳат саломат бошен хушбахт бошен соҳиби фарзандои бисёр бошен ҳеҷ вақт ғаму дарда набинед. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда дӯстони хубу беҳтаринам.